студия дам ва сарпарастии иттилоотии автономияи оила ва сомонаи энергетикӣ тақдим мекунад. ишқи чизпарастӣ. ман хеле фикр кардам ва ба як хулосае омадам ки ман бояд тра ба занӣ бигирам. Тада як рӯз вақт, як мошин, як хона дар маркази шаҳр. баъд ман розӣ мешавам. ишқи беҷавоб. ман луқмиси ҳабибаюм. ҳабиба да Америка. ягом автобуста бишинем мебарам. роҳзанҳо. якта кофе, якта бургер. мода чӣ? гӯшнаи наия. охи ман гӯшна будам. се қисса якҷоя хоҳад шуд. ман проблема дорам, хама мекушам. ман проблема дорам. мушкили ман ва ту пулай. барам биё ду каса кор кунем. маризо дарди ғами ман ва ту ба ҳамин санг боромада баравам. барои ба мақсад расидан ба чӣ корҳо даст задан? калитош дар ҷошай. агани соҳиб надорам. ранги мошини худро гирифтам бурдам. чӣ? мошинкани. мошинкани. ура. якумин жанри филм дар тоҷикистон. комедия ва боевик. филми коргардони ҷавон акмал ҷумаев. гӯрезаҳо. 30 декабр соати 14 дар кинотеатри ватан ба намоиш гузошта мешавад. телефонҳо барои тамос 908 0038 67 ва 93 580 0052. гӯрезаҳо. аз тамошои ин филм фурсатро аз даст маде. биё ва ҳунармандони дуздоштаи худро аз наздик бубин. коргардони ҷавон акмал ҷумаев ва ҳунармандон барои фарорасии соли нави мелодӣ ройгон филми тасвириро барои шумо тӯҳфа мекунанд ва ногуфта намонад ки дар кинотеатри ватан 30 декабр соати 14 филми гӯрезаҳо баргузор мегардад. биёед ва ҳунармандони дуздоштаи худро аз наздик бубинед.